ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТВ 01. Имрӯз 12 ноябри соли 2025 сол навори мошинои фурӯшии арзон аз ҳар як маркаи мошино бачаҳо пешниҳодтон мекунем. Тамошо кунед. Нарх наво бениҳоят арзон дӯстон, тамошо кунед. баъдан барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошад дар WhatsApp рӯй кунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. ирӯза намурда ҳастай Астраҷи Қечибек, Астраҷи Караван, Хундаю маркош ҳастай, Мерседес дудона Мерседес ҳастай. анаи гарени арзонае. баъдан Қечибекҳо ҳастанд, караванҳои простой ҳастай бачаҳо азиз. хуб, навор бари шумо. бениҳоят навори зур аз ҳамаи маркаи мошино ҳаст. дутиам дорем бачаҳо азиз, бари шумо. дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. кадом маркаи мошин дар кораи комментария кунен, навора сар мекунем, астраашам зурай бачаҳо. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз. касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунен, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, нами акай Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд. кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, акай Рустам дар WhatsApp шон нависен аз номи канали YouTube Сауду ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинои арзон дар инҷа мегузорем. маъқул бошад гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. бародарое ки дар Москва, Московский област кор мекунен, фаъолият мекунен, борҳои ҷамъ карда дорен, хоҳиши ба ватан равон кардан дорен, ба шумо ширкати акай Хуршедро тавсиятон метем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон бо мошинашон омада бортона мегиранд, иншоалло прямо Тоҷикистон. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулуб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Фурғонтепа, Муминоbodu, Восеву, Ҳамадониву, Шаҳритузу, Темурмалик, Калхозободу, Уяли, Хурусон, Фахробод, Қубодиён, Гаравтӣ, Ҷиликул ва дигар самтҳо мераванд. фақат бе ягон монеа, ба дили пир иншоалло аз номи канали мо акай Хуршеда муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. дӯстони азиз, плуги фурӯшӣ равон кардан ки солаш 2025 сол, соли барориш. дар ҳолати хуби техникӣ плуг айни ҳол дар ноҳияи дӯстии Ҷиликулда қарор дорад. 27000 сум плуг муомила дорад. телефон WhatsApp рӯи экран занг зан масъала кунем бачаҳо азиз. мисол нафарое ки эҳтиёҷ ба плуги арзон, плуги нав дорен, мисол бо сифати зурш, чизе истеҳсоли нав, инами рақамҳои дута рақам мегузорам. телефон ёки прямо мегафонам кор мекунад. занг зан масъала кунем бачаҳо азиз. фақат бигӯем ки аз канали Сауду ТВ тамошо кардем. худо хоҳад бо ягон сум муомилаи осон мекунам. дӯстони азиз, Nissan Maxima-и фурӯшӣ ҳастае ки 2006 сол, соли бароришаш. Nissan Maxima-и тоза. мошин ҳозир дар шаҳри Душанбе ҳай. 31000 сум нархаш, муомила дорад. бензин, газ, объёмаш 3 коробка автомат. Maxima-и 2006 сол, 31000 сомонӣ. Строчна тоза. бе перекидка мега, объём 3, Дубай. дар ҳолати хубай, ҳолати хуби техникида қарор дорад. кондитсионерш кор мекунад. мотор, коробка ходовой дар ҳолати аҷоиботай. камбудиҳо, нарушка, краска кардан дар кор ва лабовои трешина дорад, камтар мега. ин ҳамиқа камбуд дӯстон азиз. 31000 сум. хулоса ҳамин шахсият дардоша гуфтанд ҳамин чӣ камбуди дора. гуфтанд мисол пешакӣ гуфтанд бо хубай баъзе мошиноро мисол мехарӣ, баъдан оста ҳамин камбуд бировардан мегира ку. худо ака ҳидоят кунад баъзеро. Mercedes-Benz C-класс, C-класси фурӯшӣ солҳои 98 бачаҳо азиз.
ана ин мошинам дар душанбе 56500 сомон нархш. се класс харом ҷаен марама занг занен. Бензин газ объемш 1.8 механика. қаду қомат ранги дутя нигоҳ кунем бача азиз. Объемш 1.8 механика. Бензин плюс газ. Ассалому алайкум мардум. Мерседес харо дар ҳолати хубай Мерседес мон мега. ҳолати хуби техникӣ ҳуҷҷат плюс утил дора. қадавои созай, мотор, коробка, задни мост, сатҳои зай. Савдо дар пеши мошин дар душанбе 56500 сомонӣ. дӯстон лайкотона гузорен, дар канал обуна шавен, яъне ки подписатсия кунен. аз куҷо кадом маркаи мошин дар кортона таги комментария нависен. худо хоҳад ҳаракат мекунем набордон кунем бачо. Москвич 412 фурӯшӣ ҳастае ки солҳои 89 бача азиз. нигоҳ кунен 28000 мега солҳои 89. аки москвича тарбия карданда, тарбия яъне ки нигош кардан барои кайф гулият кардан. бензини холӣ объемаш 1.5 коробка механика. нигоҳ кунен мошинчара ҳай мекунем мегардем. москвич фурӯшӣ аз магазин мега солҳои 1989 харидагӣ. як даст гаштагиай ҳамин қасол ҳайш кард. анаки алвидо бо москвич мешавад чо. 4 баллони нав, аккумулятори нав, радной пробег. занг зад пирсем бачо 28000 сум. боз худо хоҳад аз уми канали мо ки занг занед иншоалло бо муомилатон мекунам. ба хотири наворое ки мегузорем ҳаррӯза имкон боша лайкотона гузорен дар тамошои навор. лайк зиёд шава бо наворои ҷолиб аз пеш мешава бачаҳо. Opel Astra G ҳастае ки солаш 98 дар Истаравшан 53000 сум. бензини холӣ объемаш 1.6 коробка механика дар кузофи хэтчбек. Astra G харо марамат 1.6 механика. савдо дар пеши мошин беҳуда занг назанен. ҳолати нахаду мошинча тоза ҳак савдои соз дора. ҳозираша 53 та бо иншоалло муомила дора. фақат одамое ки мисол Astra G хар ҳастен ҳамон нафаро занг занен бо худо хоҳад каму беш савдо мешавад. хоб баъдан дӯстон кадом маркаи мошин дар кортонай таги комментария нависен. баъдан аз кадом маркаи мошино зубор навор кунем. мисол аму любители кадом мошин комментария зиёд шава. агар худо хоҳад ам мошинамо обши навор мекунем. 10 та 12 та мисол хэтчбек ёки Astra G ёки Мерси ёки советскиё ёки дигар марка. Hyundai Sonata 2005 сол соли барориш бача азиз. 47000 нархш. хеле нархҳо редка мешава. бензини холӣ объемаш 1.6 автомат. қаду қомати фасон краска тоза. хоб баллоношам ҳолати бениҳоят зур дар ҳолати беҳтарин қарор дора. ҳуҷҷат надоранд ки варианти алишира мебинем. вариантора пешниҳод кунен маъқул боша алиша мешава. 47 сомонӣ 2005 сол краскаи сия. дар ами краскаш хитта мебинем бачаҳо. нигоҳ кунед да. як моҳи кашф мекунӣ мошинчара мегӯӣ ки хеле чоткай бадайда. занг зад бигирем бача. дӯстони азиз, Astra G каравани фурӯшӣ ҳастае ки солаш 98. 53000 сомон. Astra G каравани 98 выпуск. ина марҳамат дӯстон. дар шаҳри Турсунзода Регар. бензин плюс газ объемаш 1.6 механика. ҳуҷҷато нестай мега. ҳуҷҷат надора, утилизатсия дора. мошин навоздух. истодагӣ срочна фурӯшӣ. краска тоза ҳак кузов караван. барои мисол корбори мисол боркашӣ бениҳоят мошинчаи удобни. ака нагуфтан Astra G 1.6 инжекторай 16 клапанаҳай ёки мисол мотори простояй иша хитом пирсем бача азиз. ҳамиқа ки 53000 сум 98 выпуск.
Opel Astra ҳамаи маркаи мошинҳоро қариб ки навор кардем бачаҳо. Astra-ши фурӯшӣ ҳастае ки 2005 сол, соли барориш. Мошин дар Душанбе, бензини холӣ, объёмаш 1.4 механика, бензин 1.4, камрасход 60,000 нархш. Телефоношона мегзорам, занг зарен. Харидор набоша, вақти хидма ҳам нагирен, вақти хитона ҳам нагирен бачаҳо. Беҳуда нороҳат накунем мақсад. Мотораш 1.4 сепи тримпорт мешава. خب موتور коробка ягон проблема надора, ходовой нав кардагӣ, полни губковат кардагӣ, 4 баллон пачка. ҳуҷҷато то феврали 2026 ҳастай. варанти Алишира мебинем. WhatsApp да нависен. WhatsApp шон ахираш ами 8009 тел ёки WhatsApp да занг зам маълумоти бештар оишти ами Astra-ша бигирем бачак азиз. 2005 сол, соли бароиришаш. дӯстон, Hyundai Atos мини мошин, ними мошина бинем бача азиз. Hyundai Atos солои 98 дар шаҳри Душанбе 19000 сум нарх, бензин плюс газ, объёмаш 0.8 механика. хоб мошинчаи камрасход, хоб саб какак ба вазни худ, ба мотори худ зур, масъалаи кашиш дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотор коробка созай, 4 баллон нав, срочна краска тоза. خب آدمایی که همین خیلی ماشینای مثال ارزانتر 19000 مگا با موتورای کم خواهش میکنن، یعنی میشه بگیرن با دقت بهتر میشود. заправкаш میکنن، فکر میکنن که با خیلی میبره. های کدا کاربرد تاکسی دا به نهایت удобный زور دوستان. 19000 сум бензин газ, объёмаш 0.8, коробка механика, Hyundai Atos. زنگ زا از امی کانال ما چخ کنین. مرسدس بنز سی کلاسی سولوی 94 ماشین در دوشنبه 27000 نرخ، بنزین گاز، объёмаш 1.8 механика. همین مرسدس ها بچه‌ها باور کنین، همین سی کلاس رو ما اعتبار میتیم بسیارش 1.8 استاد بیار میگه بین داکمنت 2 ماه دوره утилизация هستای، موتور سوزای، салон کожа. خب کدومتون مرسدس خری سریوز نین استاد قطعی بیاین ماشینا پرویکا کنین بعداً بگیریم بریم. امروز نوار دوستان جنباز شده. نه ماشین یک تا پلاک بود نوار تمام شد. چیزی که مثال یافتم روی کردن، خواهش کردن، همش حرکت کردم که نوار کردم. امکان باشه یک تا لایک کنین، در کانال پادپیسات کنین. برای رکلام در واتساپ چیزی دارین مراجعه بکنین. نواری بعد نه رکلام کرده خروش نمیگذاریم. زنده و سربلند باشیم بچه‌ها. هر روز نوار ما را تماشا کردن گیرین.